як чи дига ки ҳамаи ручноитон дар ҳамаи оҳани зарде ки ҳастай ҷо шава ки барои ки штраф наспорем проблематон нашава. Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва то иқа вақта бовар мекунед. Ай ҳаматон миннатдорум боше, ҳама вақт сарбаланду хонаобод. Ин видео барои ҳамун нафарҳое ки дар комментария видеои пештара менавист ки Абдулло аэропорт Шереметова видео ки ай масъалаи проверкаш гап зан ки ҷо брем бигзарем. Ина бародаро гаптон қариб галидан буд ки гаптона дар замин намондем. Иншаллоҳ баъди гап задан якам тарак оддӣ карда мефаҳмонам. Ва чӣ гуфтанем барои нарх навои билет метоне ки номером немҷада мемонумша метоне занг бизане. Ҳолатҳое мешава успед намекунем. Мақсад ҳамдигарфаҳмӣ боша. WhatsApp данависе иншаллоҳ ҷавоб мегардонем. Як масъалаи дига ки билетҳо арзон шидагай то 10 числора. Мисол чӣ хеле ки пеш барвақттар мегирифтен арзон меғалтид ва ҳозир дастрошниш арзон шидагай ки ҳамин рӯз бигем Москва Кулоб, Москва Бохтар то 5-5.5-6 ҳазорам гирифтем ки фикр мекунам хеле арзон. Мақсад ки то 10 арзон Москва Кулоб, Москва Бохтар. Ай сабабе ки мисол рейсҳо пур шидаги нестан, одам кам рафтеса, ай ҳамин сабаб ва баъдои 15-20 бо бигем қиматтаре ки 8,000 10,000 ва душанбе ҳам дастрошни бигирем, ҳам охири моҳда бигем 9-10-11,000 рубл гирифтестем ва барои билет метоне ки ҳама вақт муроҷиат кунед дар номеромон. Аэропорт Шереметова як чиз дигаш ки мисол терминали С-ча, яъни ай иҷа бисёртар ба фақат Бохтар парвоз мекуна ки тест дар кор нестай, беташвиш метоне биёен ва терминали С-ш мақсад ки ҷоирам ки бигирем барои пересикат граница ё ки барои Узбекистонам парвоз мекуна. Билетам ки гирифтен терминалша аҳамият битиен ки и терминалаш ай терминалаш хела дурай, мақсад ки ай рейстон намонед ба бӯи хато кардан ва айҷа фақат Бохтар парвоз мекуна Тоҷикистон. Дига на Душанбе, на Кулоб, на Хуҷанд парвоз намекуна ва мерем оддӣ карда мефаҳмонем. Боше, гап нест. Хоб иҷа даромадгоҳ ай даромадгоҳш даромаде у тараф дасти рост бирен бигем одамое ки мебиёян ай Бохтар встречат кунӣ. Якам шумо агар ба Бохтар парвоз кунед дасти чап мегарден рост дим этаж мебироем барое ки ҳамаи стойка регистратсиям таможнира гузаштанам бигем ай дим этажай ва проверка нестай. Хела гаштем бигем я саат чид ҳамин аэропорт Шереметова даем наидем ки ягон каса документ пурсан ё ки проверка кунан. Дим этаж мебароен бигем ки рост намерен. Ака у ростдам стойка регистратсия аст барои одамое ки Турсия мераванд ё ки Армения мераванд. Ва шумо баромада баробар дасти рост карда нигоҳ кунед онлайн табло ки ҳамаи рейсҳо навистагиай. Фикр мекунем ки камерада камтара хиратаре наметавон некем навистагиай ки Бохтар соати 11:50 парвоз 11:50 ки парвоз боша ҳама вақт 3 саат пеша ки регистратсия сар мешава. Стойка регистратсияшам навистагиай ки SIS 396 то 398 ва рейсшам навистагиай номери рейсш мебинем ба билетон савпадат куна. Стойка регистрация ҳама рақамош астай мегзарен ва таможнира мерен рост медавем мигем ягон ҷои нофаҳмоӣ надора. Ва дар дим этаж бо онлайн таблои калон астай ки нигоҳ кунед Москва Бохтар рейси N4 417 стойка регистрацияш S 396 то 398 регистрация 7 сар бишава.